ҳастем, беҳтарин хоҳаро, беҳтарин модарон, беҳтарин шахс ҳастем, ки аввалаш ба хости худо, дуюм ба ёрдами шумо духтарои тоҷик пайдо шиданд. ай моҳи март мегӯяд дар спецприёми 300 километр аз шаҳри километр маҳкамдан ай моҳи март духтаро пайдо шиданд. шахсан аз номи додари ҳамун акай ҳамун додари ҳамун духтарак ҳамаи шуморо раҳмат мегӯм, миннатдорам. ва бародаре ки мо дар занг зад ҳамин хабара расонд ва шумо миннатдор ҳастем ва хеле мо ки ваалайкум ассалом моро дастгирӣ мекунанд ва мо метавонем ки як бародар ё як хоҳар, як апа бошад, як модар бошад, дастгирӣ мекунем. дирӯз як навор баровардем ва дар эфир гуфта будем ки ҳамин духтарак ки хоҳарака расмоша фиристонд ки дар ютуб мон ё зинда ё мурдаша мақсад пайдо намоем. шукронаи худо дар як шаҳре 300 километр аз екатеринбург дур дар спецприём будааст. ин чӣ сабаб шуд? хай мо шукронаи худо ки аввал ки пайдош кардем, инами як давлате барои мову шумо. шукронаи худо ки ҳам духтаракҳоро пайдо кардем. ана ҳамун бародаре ки мақсад овардашон прописка кардаи 3 моҳ пропискашон мукай, баъдаи 3 моҳ мақсад граница нагузаштанд ё пропискашон официал набудааст. ана қапидан маҳкамшон кан спецприёмда ай моҳи март исо мақсад чандами март гуфтанд исо полни дар спецприёма ягон гап хабар неста. ягон кас мақсад гап хабар надошт то он рӯзе ки мо мақсад дар ютуб нагузоштем. ана мо дар ютуб ки мондем мақсад ба мардум расид. салому алайкум ака айса ваалайкум ассалом. набошад лайка фош накунед, ай сараш сар мекунем. дирӯз мо як навор мондем дар бораи як хоҳараке ки мақсад бародараш мекофт, модараш дар хавотир буд ки духтар зинда аст ё мурда аст. ҳамура мо кӯшиш кардем ки одами гумшудагӣ пайдош, бале мо кӯшиш кардем ки ҳавая пайдо кунем. аввал ба хости худо, баъд ба ёрдами ҳамаи бародарон, дӯстон, рафиқоне ки дар сайтҳои интернетӣ мо мешинанд. ана ба ҳамун хотир ба воситаи ҳамо пайдо кардем. як бародар занг зад да ҳамун лента дидааст, ҳамин ютуб дидааст ҳамун навора ки мақсад мо кофта истодаем. ака конкретни кайра шуда мешавад? мо дар бораи санг гап застем, то айқлуқ гирифтаистем. ҳоли гап мезанем дар бораи ҳамун духтаракҳое ки пайдо шиданд дар спецприём дар як шаҳре ки аз екатеринбург дуртар аст пайдо шуданд. шукронаи худо ба дуои шумо, ба кӯшиши ғайрати шумо мо хеле хирсанд ҳастем ки бародаро мо дар ҳамин ғарибӣ ҳам бошем. аввал худо дорем, баъд ҳамин бародарон, дӯстони конкретни дорем ки моро дастгирӣ мекунанд. ҳатто занако, духтаро пайдо шиданд ки ака мо хеле ҷода дидагим, ака ина хеле ҷода дидагим. дар ҳақиқат як кас пайдо шуд, гуфт ки мақсад ма спецприём рафтем, як духтари дигара мақсад вай бурдем. спецприём не, як турма рафтем дар як шаҳри дигар, ҳамин духтарака дидем. як таи дигаш гуфт ки ма дар як ҷо зиндагӣ мекунам, ҳар рӯз ҳамин духтар поён мефурӯя, боло мебурӯя, мақсад кор мерава. ана имрӯз як бародар занг зад, қатъи додари ҳамин бародар ҳамин хоҳар гап задааст. қатъи бародараш ҳамуда гуфтааст ки мақсад ҳамин беташвиш ташвиш накашем, ҳамин духтар дар ҳамун спецприём маҳкамай. ана маъқултоне марҳамат биёен мерем, мисол нишонтон метиҳем ки маҳкамай бирем, мақсад аз спецприём метавонем бигирем, роиш кунем тоҷикистон. баъд бародар мада занг зад, гуфт ки хеле ака он навора видеоро удалид ку ҳамин хоҳара ки мо пайдо шуда билетфурӯшӣ неста нашуда. ма гуфтам проблема неста, мо барои видео мисол накардем ки мо хайп бихапем, мо барои ӯ видео кем ки ҳамин духтарак пайдо шавад. баъд ҳам видеоро гирифтем, маҳкам кардем. шукронаи худо пайдо шуд. мақсад касе ки ҳамун видеоро як мабудо скачат карда боша ё ки мабудо суратҳоро мо фиристондем, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки мақсад удалид кунед. мақсад ҳар як хоҳар апаи мо ба худ бо қадру қимат дора, ана обрӯ дора. мо намехостем ки расм шамонем. ваалайкум ассалом бародар. ана мо намехостем ки расм шамонем. агар мо расми ӯро намемондем, мақсад мо наметавонистем ба осонӣ пайдо кунем.
аз ҳамин ҳисоб ҳамин бародар мақсад ман пурсидум додарша ки монум расмша гуфт ки ака мо ки мақсад зиндаи мурдаша пайдо шава. баъд ҳамун расм ҳамун мондем неким боз аз ҳамаи шумо эҳтиёмона хоҳиш мекунем ки мабудо мо як чанд кас дароӣ кардагием, бисёр ҷо дароӣ кардагием ки ҳамин духтар гум шидагиай. ана ҳисобе ки мақсад шарм, баъзе одам шарм медорад, мақсад баъзе одам ине ки ай мурдан чида гуфти гапҳо ҳамаи расма дар ютуб мондан хубтаре ки аз бенишон буданда. лекин аллакай мо пайдо кардем, хеле хурсанд ҳастем. худованд аз шумо розӣ бошад ки бародаро шумо бо мо ҳастед, дастгирӣ мекунед, наворҳои моро паҳн кардед, лайк мондед. ҳамин мақсад ховарак пайдо шед. ина ман видеоро мақсад маҳкам кардам, видеое ки мондем гилами маҳкамш кардем. лайкҳои шумо мисол падилитсия кардагии шумо ҳамаш маҳкам шед. аз ин ҳисоб мо дар мақсад фоида фақат аз ҷониби худо барои мо. саломат бош али алиф. мо барои ҳаҷр гирифтан мақсад ҳаракат кардем ки мо барои лайку подписчику барои подписатсия кардан мақсад накардем, ба о хотире кардем ки мақсад пайдо кунем. дигар наворҳоро мекунем иншоалло барои лайк, барои подписатсия фаромӯш накунем нишон. ана ин хел корҳо бошад, ин хел гапҳо бошад. марҳамат бародарон, хоҳарон, модарон, касе ки хоҳишмандай марҳамат метавонад ба номерҳои мо 30 сола буда 30 сола ана ам хеле проблемо бошад, якҷоя иншоалло ки ҳал мекунем. ёфт шудан апамшон, салом ака, ёфт шудан апамшон. бале, ёфт шудан, хеле хурсанд ҳастем. ана додаракш занг зад имрӯз хеле миннатдорӣ кард. ана он бародаре ки мисол вай кард ҳамон занг зад, гуфт ки дар ин спецприёмай марҳамат мақсад метавонем любое время бием бигирем баремиш. ҳисоби прописка надоштанаш қабидан маҳкамаш кардагиам. 300 километр Екатеринбург дуртар. беҳтарин шуд, хеле хурсанд шуд. бовар кунед, созай беҳтарин аст, созай 100%, фақат аз спецприём маҳкамай. ана саломатиш, шукронаи худо саломатиш хуб аст. мо ҳамсуҳбат нашидем, рости гап додаршам ҳамсуҳбат нашида. ҳамун як бародар муъмини мусулмон биромад, гуфт ки мақсад мо ҳам хел муъмини мусулмон ҳастем бародаро. инамин духтарак ҳамин ҷай спецприёмдам ман дида будумаш. нозанин мансурова дар куҷо дида будиш? ура, саломат бош. не ки ҳамин духтарак нозанин дар ҳақиқат ҳамин гапа гуфт ки ман рафтум як каса хабар гирифтам, ҳамин духтара дида будам. не ки дар турма гуфт ба фикрам ё спецприём гуфт. салом бародар. ва алайкум ассалом. ҳамин духтарак дар ҳақиқат гуфта буд ки ман дида будамаш, рафтам бо мерам вай мекунам, хушрӯтар мақсад мебинамаш, хабартон мекунам. худованд худ умри дар раҳмат бародарҷон. дина нависта будам. бале, нозанин мансурова, раҳмат барое ки бетараф набудӣ. ба ҳамаи шумо бародаро дӯстон раҳмат. дар ҳақиқат гуфтум ку байни мода як хел хоҳаракҳо ҳастанд, апҳо ҳастанд, модарҳо ҳастанд ки дилшон дили гов бигем хато мекунем, дили ҳамин биқайда биқай ҷиянаш рафта буда харги. салом алейкум. ва алейкум ассалом. худо нигаҳбонтон бошад 100%. ака билет мешавад Екатеринбург тоҷикистон? иншоалло мешавад, номаълум кай мешавад. имрӯз дар радиои озод гуфтанд ки 25 мешавад, неки нагуфтанд ки аниқ мешавад. аниқ буданаш номаълум аст, барое ки мегӯяд ки мо 2-3 рӯз пеш мегӯем ки кадом авиакасса авиалинии билет харидан мумкин аст. ҷияно рафта будан харги. саломат бош ака. билет мешавад. бародар ман дар номерои посолствои тоҷико дар Екатеринбург дар кора. интернета бидро биза мебирояд. иншоалло ки посоли Екатеринбург, посол гинани консули Екатеринбург як бисёр одами мақсад басаводи одами калонсоли одами мефаҳмидагӣ шидага. иншоалло ки наздаш мерем, бо як ҳамсуҳбат мешавем. шудам бовар кунед. нозанин раҳмат. мо ҳам хурсанд шудем. алейкум ассалом. соз шукронаи худо. парвина шералиева раҳмат. соз ҳастем. духтаракҳо пайдо шуданд. хайр ҳама хурсанда. вес мардуме ки ин наворро тамошо кард, аз мақсад ин навор бохабар буданд, аммо бисёраш наметавонанд ки аз ҳисоби ютуби мо мақсад ин хабарро фаҳманд ки духтар пайдо шед. танҳо метавонанд вақте ки шумо наворро падилитсия кунед,
онҳо бохабар мешаванд ки мақсад пайдо шудан, ҳама успокой меша, ҳама тинч меша. Шукронаи Худо. Акам ресо ака ресо шуда мешава, душанбе барасия даре номаълум аст. Ака ҳозир ман регистратсия кунам меша, амада карантин. Фақат ин саволотуна фемеист намебарем метиен. Салом ака, номерои посольство Москва лозим. ҳама ҳамин чизе ки шумо дар лозима дар Яндекс ёки дар Google, дар Chrome нависен. Просто камтар дар дир кадагиям. Яъне бародарҷон, ман нашуд ами фемеист документация ягон чӣ гуфтато наметунам. Салом братсози тинҷи. Шукронаи Худо. Муҳаммадсози бародарам. Абдулло саломатиё хуба. навор карда будем дар бораи ҳамун духтарако. Шукронаи Худо ки ҳамун апо хуҳаро пайдо шудан, ҳардуш пайдо шудан, регистратсияшон буд шуда қапиданшон дар спецприёмай. Додарак занг зад барои мо, гуфта ки ҳама садай бародар ягон хизмат кунам. Бо бародарам мақсад шердилӣ кард. бародар чӣ хизмат кунам мега. дирӯз гуфта буданд ки дар ҳақиқат ки ай 50 то 100 ҳазора мо метавонем ки мақсад кӯмак кунем. неки нафароне ки пайдо кардан ягон сухан дар бораи пул накардан. ҳамин як ака гуфта буд ки сентябр рӯсо охир гапи ҳамон мешуда боша. акира Худо медона. агар кадоме ки гуфта боша хато кардагия. ҷияни марам қатишон буд. фаҳмом. депорт мезанам ба документу боша. ца мезанам бе документа боша. Не бе документ боша, ҷо депортация мезанам. хубага. неки бира документу охир фемеист бира инфексия бира як бор ами бо хабар шавед бародаро. мақсад ҳам мора тай гап намудем, ҳам хутона. мо наметонем мақсад ба ҷои фемеист ягон гап бигем. наметонем ба ҷои посольство мақсад ягон гап бигем. наметонем ба ҷои як каси дига мақсад мо ягон хабари нодуруғ ба шумо расонем. ана беҳтарин, ман хеле хурсанд шудам. ҳозир гапа фаҳмидам. намехостам мақсад дар ин рӯзи рӯшан эфир кунам. мехостам бегоҳ ҳама бохабар шавад, аммо дил тоқат накард. шукронаи Аллоҳ. дусоз тинч саломатиё хуб. брат коро хуба. шукронаи Худо. муҳаммадҷон созам. ман рост навистум, гуфтум ако ки моҳи марда ҳеҷ кара намеқапидан. ростай нахостум шошма кунем мардумда. ростӣ нахостум шошма соз кардӣ. ака ами частный рейс сумкатяй мебарам. частный рейс нестай, чартерный рейсай. чартерный маънош частный нестай, и давлатияй. и фурӯхта намешавад тарафи давлат. мо пурсидем аэропорта, тарафи давлат фиристонда мешавад, фурӯхта намешавад. ана то што фурӯхта бишава нашава, и ҳисоби ҳамон мақсад вале касе ки мефурӯша, касе ки ташкил мекуна, ҳамон медонам. мо намедонем чӣ хел духтараи тоҷике ки қабила гум карда буданд. салом чӣ шуда камеша шуда ёне номаълумай. мо пешгӯӣ карда наметонем. мо пешгӯӣ карда наметонем. ба ҳамаи шумо мо як гӯё месунем ки мо на баникем, на ҷодугарем, на космосда кор мекунем, на спутникем ки пешакира бидонем. фақат кай ки кушода шавад метонем гуфта. ака ӯ духтаро ёфтанд. бале, ӯ духтаро пайдо шуданд, ёфтанд. раисо кай ӯ мешавад мо намедонем. аниқша духтаро пайдо шуданд. шукронаи Худо. духтаро пайдо шуданд. да я спецприём. брат, ака, когда граница открывается Казахстан, Таджикистан, хочу в Душанбе. Иншаллах насиб, когда открывается, и тогда мы скажем. Заранее мы ничего не можем сказать, потому что мы не живем в космосе, мы не спутники, чтобы все заранее знать. Кто заранее что-то скажет, вы думаете, что он не прав. Не думайте. Вы должны знать, что он не прав. Потому что никто не знает через минуту, что будет, кроме сам Аллах. Немхи бародарони азиз, зинда бошен. Ҳама каса. кадоми хай марҳамат, мо дар хизмат. ватсапмон амун номерои 5-5 ватсапмон кор мекунад. имом забаки шудагай. каган скирят бигем кор мекунад, хато намекунем. барое ки половина зиёдаш кор кесад. ҳамин ҳоли прописка ма тамом шудай, ма патент надорам. тоҷикистон омадам 3 моҳа тамом шуд. ҳеҷ гап надора. 25 гуфтан чӣ мане дора ҳар рӯз як гап. Аллоҳ дар паноҳш нигоҳ. раҳмат. бародарҷон Насим 25 гуфтан и чӣ мане дора. 25 гуфтан ки аниқ неста ишам. 25 гуфтан ки рейсо ҳуй мешава,
тоҷикистон роҳӣ мекунад, мақсад самолётча одамо кӯдако маюбо беморо занакура мебара. Билета айгҷо харидан номаълум аст. 3 рӯз пешай ҳамун 25 яъне 22 мегуфтиям ки рафта айгҷо билет бихарем. Дар кадом шаҳр мешава моли номаълум. раҷон мо дар хизмат, зинда бош, дар ҳаққи мо иншолло. Муҳаммадҷон дуогӯ ҳастем, худо хоҳад шумоам дуогӯ бошед. комил наҷмиддинов бародари ман шуморо ҳозир бародарҷон гуфтам ки мо дар ФМС кор намекунем. мо ҳамчун як блогерем ки айни хона ба поёна тарса мефурӯем, тарса мерем ки чӣ гап мешавад. дар бораи ҳар як саволи шумо агар мо ҳар як бор ФМС равем, ҳамин ютуб ай дасти ҳамин ФМС безор мешавад. ба ҳамин хотир шумо худтон ФМС равем, МФЦ мерем ё ФМС мерем, равед дар бораи ҳамин проблемаотон пурсен. шуморо ягон кас ягон кортона мекунад дар ФМС. ира фаромӯш накунем ки агар документ надошта бошед, натарсен. агар гум карда бошед, милисияхона бирен, заявление бинависен ки гум кардааст, як қоғазтон метиҳад. як қоғазтон метиҳад, ба он қоғаз метавонем ки бигардем. раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои дастгиритон. хеле мо хурсанд ҳастем. зинда бошем бародаро. мо дар хизмати ҳамин апову ховару бародарон, дӯстон ҳастем. чати нерес ин чӣ хел аст? чати нерес танҳо аз тарафи давлат фирстода мешавад, аз тарафи давлати Тоҷикистон барои граждании худаш. оиди фурӯхтани билет ягон кас маълумот надорад. ира фаромӯш накунем ки мо калцова рафтем, аэропорт рафтем, пурсидем, гуфтанд ки мо нашоди чиз намедонем. тоҷикистон омада намешавад, намедонед? Не, намедонам. акаҷон сози хуби ай тоҷикистон одам жда дорем, кай бирем иҷа боша. нигаҳбонтон боша. худо ҳаматонро нигаҳбон боша. шуморо салом мехоҳам ки бо шумо телефонӣ дар суҳбат бошам. ҳамчун бародар ҳоҷиҷон як суҳбати секрет дорам. номеротон чӣ хел биёрам? номерои мо озодия бародарҷон. мо ягон одами мақсад скрити нестем. шукронаи худо ҳаракат мекунем, гапҳои зиёдӣ назанем, номерҳомонро ба ҷо накунем. номерои маро дар ҳамаи любой видеои пештар бидроен, шуро меёвем, бинависем, касе надошта боша. фақат ватсап кор мекунад, прямой занг заден. бисёртар ҳозир дар хонаем, ҷавобтон дода наметавонем. 982 яъне 8 982 982 69 69 555 55 Россия ка саломат бош. соли 2020 соли безеб омад. И ҳамаш як насиби тақдир аст. насиби тақдир аст. шуро насиб бай пагар рӯзи дига худо хоҳад кор медорем. ҳозираша хонадаем. шукронаи худо бошед. соз шукронаи худо, соз раҳмат. аз шумо пурсам. салом алейкум. созем худон саломатитон хуб аст? салом ҳамада. алейкум ассалом. хай дӯстони ман ҳақе ки бошад, худо ҳаматонро нигаҳбон бошад. раҳмат барои дастгиритон. як бор дига гуфтанем ки дар охир ҳам духтаракое ки мо дар ҷустуҷӯ будем пайдо шуданд. ҳазор раҳмат. небу миллиард раҳмат небу раҳмати беохир ба ҳар як кадоми шумо ки иштирок кардем. акай ҳоҷи болора хонен ами парвина Россия ака ними гапа даиҷа нимит гапа дауҷа ними дигар ба фикрам спам ғалтидагиай. парвина охи ака чикор кунем ресо ҳуй нашаванд. шум ҳозир зан мегирад дар Россия. баракалло баракалло. хушбахт одамие ки шавҳартон зан мегирад дар Россия. иншолло ки бишт ҷӯтон аст. сабр кунед дар он тоҷикистон бишинем. ассалому алейкум додарҷон. духтарако ай куҷо ёфтам? валейкум ассалом. у духтарако пропискашон будшидааст дар чи 300 километр аз Екатеринбург уст дар спецприём Ахтам будем. нема дада омадам. салом хуш омадед. у хоҳар ай куҷо пайдо шудааст? 18 бояд мерафтам ака. парвина нема дада омадед.
гапотонро пурратар нависен дар як ҷо. Иншоалло ки ба саволотон ҷавоб метиҳам. Парвина Шералиева, иншоалло ки беҳтарин хушбахттарин одами рӯи замин худати ана ҳозира шуда ки шавҳарат зан мегира. Ина ин Нозанин Махсурова ҷиянаш дар онҷа маҳкам буда. Рафтан онҷа маълумот пайдо кардан, расондан. беҳтарин ки ёфтемшон. Бале, баракалло. хафа наша. Апаи ховари вақте ки шавҳари хака март омадам 18 март марафт ака ресо маҳкам шид метавонам ресо кушода шава ба ҳамон билет рафта. ба он билетон омада метавонен агар ки зантон шавҳартон чӣ табрик дорам барое ки Идрисҷон як чизро фаромӯш накунед ки зане ки шавҳараш зан мегирад тоқат мекунад иншоалло ки биҳишт ҷо шавад. ин дунё мегзара не ки ҷош дар биҳиште. барам ха табрикш кардам. Апаҷон хафа нашай бо. баъд телефон накарди хешу табораш хабар кунем. хеш табораш худшон мада занг гуфтанд ки бародар мо пайдош кардем. ташвиш накаш дига ҳамун аворо удалит кун. ана ма медонам ки ҳама зиқ мешавад. дар ҳақиқат зиқ мешавад. ами хитам аз 6 моҳ 7 моҳ безан бес мебинам ранги намута. хитам зиқ мешавад. ана хай худованд сабр тиҳай апаҷонда. иншоалло ки мия бо мия зани дима мӯи сарша мечина бо зиндагиш хуб мешавад. ака Идрисҷон яки дили тира саго мекана, яки дили ҳами хоҳара, яки дили мара. телефон надоштем ки хабар кунам. Не надоштем. спецприёмда маҳкам бисёр вақт ҷойҳое ҳастае ки тамоман телефонгирӣ намемонанд. надоштиям телефон. ана баъд ҳатто ҳамин одамое ки хабаргириш мераванд дигарора хабаргирӣ мераванд ба ҳамон нарасонда мақсад ки самбой таганская коркавеста не таганският бигем коркеста хато намекунем барое ки ҳама территорияш кушодагиай зурш бураса ака ош шава гира зан ман зид нестам. баракалло Парвина ина ховари мо иншоалло ки дили гурдаш дили гурдаи саг несту дили гурдаи говай 100% гапш туғрия ки ами зурш бураса ош шава. вой 100 бор офанаш хай ами хоҳарак апай мо ҳамҷа Нозанин Мансурова фаромӯш накунед. илтимос рафти ҳамо апара бугӯ ки мақсад мо дар суроғашем додаракаш дар суроғ шай ташвиш накаша. агар толен телефонтон ябор тиен занг зана додарашда номерои додараш дар канали мо буд надошта бошем номерои мада ябор занг зана мақсад хабар тия ки дар ҳақиқат мақсад мо сиҳати саломат ҳастем ташвиш накашанд. модараш ба фикрам ки хурсандира дига иншоалло ки ай болои ҷойнамоз намехезад. дар ҳаққи ҳамаи мо дуо мекунад иншоалло. як ман инҷа сабабгор нестам. ҳамаи шумо инҷа бародаро сабабгор. ба ёрдами ҳамаи шумо пайдо шуд. аввал худо шуд баъд шумо. анами хел ман ай ягон чи кам нестам. мара таъмин мекунад 100%. тамом хош шава. биши ҳамҷа таъминат кунад. биши ҳамҷа шӯхӣ мекунам апаҷон. бале ҳар каса зиндагии ҳалоли худаш насиб кунад. худое кунад ки ҳамин ту соқ саломат ба ҳамон билетат бихезӣ биё пеши шавҳарат. хай ака и Россия ҳам хеле ай. агар зан нагирад ягон кори безеб кунад боз алаша хито мебинем. мембирем зан гирем. рост мегӯяд Нозанин. мембирем зан гирем. 90% ҳами мардуме ки дар ҳамин ҷай рост мегӯем зан надоранд. ана духтарои тоҷик мондагӣ хай духтарои рус мегиранд ё ки дигар миллат мегиранд. ами духтарои худмон айтоқагӣ бечоро бисёрш мақсад миянд шавҳар надоранд. и бачаҳо миянд мақсад зан надоранд ё ки зан доранд дар тоҷикистон миянд инҷа намегиранд урусҳоро мегиранд баъд занои худшонро фаромӯш мекунанд. лекин зани муъмину мусулмон гира ман зид нестам. лекин зани худотарс ва худо моро ҷудо накунад шуд. лекин марам ака ресо ҳуй шавад. иншоалло дуо мекунем ки ресо ҳуй шавад пеш шавҳарат равӣ шавҳарат зан нагирад биё мо шӯхид кардем. самбои шумо кор кардесен бахшиши зиёд гуфтам зангтон мезанам узри калон. ана бародарони азиз ҳозир ҳамун бародаре ки пайдо кард ҳамун духтарака ҳамун занг зад гуфт ки мо гуфтемш ки бародар хай бахшиш мисол ёфти пайдо карди ягон
пул чиз ягон мисол дар кора гуфт ки не ман худам коронавирус шуда будам, касал шуда будам, бемор будам. Ана ҳамин духтарака мақсад ман кофтум ёфтум, дар ҳаққи мо дуо кунем. Мақсад ман дар ҳичи дар кор нест. ҳам бачае ки ёфтааст аминҷа нозанин барои мо дуо кунед. Тамом. Нозанинам ҳамин гапа гуфта буд, дина ҳамин гапа гуфта буд. Дар ҳақиқат маладес қанша зана ҳамин духтарак ҳамин гапа гуфта буд. Лекин бародар мега ки тамоман ҳамин духтарак дар территорияи Свердловская област вуҷуд надошта. Мақсад пропискаи вайш кардагиамда, қалбакиш кардам, наёфтиянаш. Как гуфтанаш наёфтанаш через сайтҳое ки мекован миёван даниёша ёфтан ки дар ҳамун спецприём маҳкамае. номерои спецприёма гирифтан, занг задан. номерои спецприёма гирифтан, занг задан. ҳамин духтарак дар ҳамун ҷо. ана сиҳат саломате 100%. даже худо нишоната касал пасал нест. ана Мариям Дузонда дар куҷо зиндагӣ мекунӣ? Мариям Зонда дар куҷода зиндагӣ мекунӣ? Ана баъд чӣ кор карда? Баъд ҳамин бародар занг зад, қатъи мо гап зад, фаҳмондагмон ки ҳамун духтаракда як ду чӣ лозим буда. Ана додаракшай Москва иншолло ки бо миёя, мерава худо хоҳад передачкаш мекунад. қатъи ҳамун бародар гуфтааст ки ман худам мебарам. 100% мақсад одамои варинок ҳама тинч, шукунаи худо ҳама сад. самбочида хонда наметонӣ? охи савод надорам Идрисҷон. охи боло менависӣ, баъд як ҷо хонда метонӣ? нозанин рост бале ман аввал гапта хато хондум, бахшиш. худат хато мехонӣ, бори ман медозӣ бародарҷон. ана салому алейкум, куҷо ҳатман. салому алейкум маҳмадҷон ҳаста, як колхозобод байн ини кор мекунам. бародарони азиз, мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем ва кӯшиш мекунем ки нафароне ки дар дигар шаҳрҳо ҳаста ва аз шаҳри Екатеринбург ягон хоҳиш доранд, ягон касро пайдо кунанд, ё ин ки ягон чи дар корашон аст, ягон маълумот дар коршон аст, боиди духтурам бошад, марҳамат метавонед муроҷиат кунед. танҳо дар WhatsApp пешакӣ нависед, пеш аз оне ки занг мезанед нависед. мо ҳарчи ки дастмон биёя мекунем. хел ба ягон кас ваъда наметиҳем ки мо аз осмон ситора меорем. санбой пула ҳисоб карда метавонӣ ку дар Тоҷикистон як симкарта те мегим чанд чизи дигар бор мекунӣ. саломат бош. савдогар бояд ҳамин хел бошад. салому алейкум, чӣ хабар бошад? ва алейкум ассалом. хабар буд ки ду духтаракро мо кофтуков доштем. шукронаи худо дар ин вақти кӯтоҳ пайдо намудем. ҳанем хе гап хабар беҳтарин чи ма 100% боварӣ надоштам ки дақиқа вақти кӯтоҳ пайдо шавам. яке шукронаи худо, ҳарчи ки худо хост ҳамон шуд. худованд ҳаматона нигаҳбон боша. бо бега ки шавад чахчах мекунем иншолло. бале у духтарако кадом духтарако дар навори пештара дина я навор када будем. бале духтарако пайдо шудам. S8 плюс рости гап намедонам аниқша чанд смая устодам пеши усто мерай. бале ёфт шидан. ҳамин наворат ба дигаро фиристонем ки дигарон бохабар шаванд ки ҳамун апо пайдо шидан. ҳоҷи билет мефурӯшӣ? ҳозирашда не, дар хонаем, карантинда ём бош, билет нафурӯхтаистам. инам хе бародаро дӯсто ба дигаро касе ки мешиносем хабар диҳем ки духтарако пайдо шудан, ёфт шудан. раҳмат ба ҳамаи шумо миннатдор ҳастем. худо нигаҳбонтон боша. нозанин раҳмати калон, худо нигаҳбонтон боша. худованд аз шумо розӣ бошад. панотон ба худо.